не ки ҳамин мошин дар бозор яктай 2020 солаш ҳастай 17 18 19 не ки 2020-ш якта буд. барои ҳамин барои шуморо дар навори имрӯза пешкаш мегардонем. дастгирӣ мекунем, лайкора бигзорин ва навора то охира тамошо мекунем. ассалому алайкум бародаро, салом ба ҳама подписчикони канали Автолайф. ҳамин навора бародаро як Lexus 570 аст, фурӯши аст, соли 2020 ва барои шуморо мо пешкаш мегардонем. бародаро тамошо мекунем, фақат харидори аниқ бошен, маъқултон шавад, метавонен ки занг бизанен, хай бо барои шуморо бештар маълумот метаҳанд. Lexus 570 бародаро бисёри нафаро хоҳиш кардиданд, марҳамат барои шуморо якта ёфтагим пешкаш мегардонем. 2020 солай, объёми 57 хати, 8 цилиндра, камераи пеш қафо, 6 та камера кор мекунад. салон шарк мегирем, салон шанак тамошо кунем бародарон. Кожни салон, электропакет, обогрев, лифт, коробкаш чиптроникай, ҳам автомат, ҳам механик, кондиционер, ҳама наворот кор мекунад, фулай бигем. Старт-стоп, автопилот, пробегиш нишондагӣ нест, монитори калон, глюкам дора, потолокш панорама, бо монитори қафо ҳам кор мекунад. ҳай тарафам тамошо мекунем. обогрев, лифт, ҳамагӣ пробегиш 15000 монитор, автопилот, старт-стоп, монитор, як потолокшам тамошо мекунем. خب 2020 سال برادر объёми 57 хати Lexus 570 нақш $120,000 мега ана бо муомила дора. бо номра кар мемонем, занг бизанем, хай бо вақтон бештар маълумот мегирем. خب ҳам номра телефон абу акамоне. خب 919 22 32 32 занг мезанем, бо яка барои шуморо бештар маълумот метавонам.